бо номи ёди худо салом. барномаи навбати китобхон аст ва меҳмони имрӯза дар барнома Зайтуна ба барнома хуш омадед. пеш аз оне ки вориди суҳбат шавем, худатонро барои бинандаи китобхон маърифӣ кунед ки ки ҳастед, чӣ кор мекунед ва имрӯза ба чӣ кор машғул ҳастед. Ассалому алайкум, ташаккур барои таклиф. Номи ман Зайтуна. Ман дар ташкилоти ҷамъияти илмхона кор мекунам, дар ҳайси роҳбари техникӣ, роҳбари шуъбаи техникӣ ва дар баробари ин директори Beehive Design and Development мегӯянд. Ин гурӯҳи барномасозон аст ки машғули ҳамин барномасозӣ ҳастанд. илмхона чӣ кор мекунад? Ба чӣ корҳо машғул аст? Яъне тими илмхона фаъолияташ барои чӣ аст дар Тоҷикистон? Илмхона мо рости ҳадафи асосии илмхона ин тайёр кардани кадрҳои сифатбаланди IT дар соҳаи IT ки ёрӣ мерасонад барои паст кардани муҳоҷири муҳоҷирати меҳнатӣ, муҳоҷираи меҳнатӣ. Яъне шумо кӯмак мекунед ки муҳоҷирон бо донишҳои хеле қавӣ, донишҳои хуб, на вориди корҳои сиёҳ, балки корҳои баланд, яъне корҳои хуб дастрасӣ пайдо карда шишта аз давлати худ. ҳатто метавонанд аз Тоҷикистон шишта кор кунанд, бо тамоми дунё. Бо тамоми дунё кор кунанд. Фаъолиятҳо чӣ гуна пешрафта истоданд? Яъне хуб астанд имрӯз, натиҷа чӣ хел аст? Рости ин соҳа нав рушд гирифта истодааст. Бисёри одамо мо бисёр кор бо ёшон мегузаронем, ҷавонон мефаҳмонем, дар университетҳо, дар донишгоҳҳо мегузаронем суҳбатҳо бисёр, то ки фаҳманд барои чӣ ин соҳа дар кор, барои чӣ ин соҳа уже аллакай муҳим аст, даромадан муҳим аст ва сар кардан кор дар ин соҳа рафта истодааст. соҳаи айтишнигӣ барномасозӣ як соҳаи шавқовар аст ва дар Тоҷикистон акнун рушд мекунад. гарчанде кишварҳои пешрафта аллакай хеле фарогир ҳастанд дар ин замина, дар Тоҷикистон акнун рушд мекунад. чаро шумо ба ин самт, яъне самти барномасозӣ майл кардед? маъмулан донишгоҳ чӣ хондед? Донишгоҳ ман на таҷикском международные отношения, муносибатҳои байналмилалӣ хатм кардам. Вале 2014 сол ҳамчун роҳбари лоиҳа гӯем ба ассотсиатсияи соҳибкори инноватсионӣ ва технологӣ ба кор рафта будам якумин бор ва баъд аз ҳамунҷа дар ҳамин соҳа ҳамқа сол фаъолият кардааст. шавқовар аст, яъне розӣ ҳастед аз коратон? дӯст медорам, ҳамчун зиндагӣ уже шудагӣ. Аллакай ҳамчун зиндагӣ шумо табдил шудагӣ. Донишгоҳ забони русӣ хондед? Бале, барои ҳамин баъзан калимаҳои русӣ мебурад, барои ҳамин бахшиш. Дар корам русӣ суҳбат мекунед? Дар кор бисёрӣ ба забони англисӣ гап мезанем. Ростӣ барои ин ки баъзан коргаромон забони англисӣ медонанд. яъне имрӯз як нафаре ки бихоҳад ба илмхона бипайвандад, шогирди шумо шавад ва биёяд дарс гирад, ҳатман бояд забони англисӣ бидонад? Не, забони русиро донаду кам кам забони англисиро дар муддати дарс метавонад ёд гирад, барои ин ки барои барномасозӣ муҳим аст. Барои ин ки ҳаст функсияҳое ҳастанд ки дар барномасозӣ дар забони англисӣ фаҳмотар ҳастанд, мефаҳманд, паҳн шуда ҳастанд. барои ҳамин муҳим аст, ёд мегирад. Зайтуна 3 китоб ба барнома овардед. ин китобҳоро барои чӣ интихоб кардед? чаро маҳз ин китоб? вақте шумо гуфтед ин китобҳоро ба барнома меоред ва номҳояшон ҳам ба забони англисӣ ва мутмаин ҳастам ки шумо инҳоро ба забони англисӣ мутолиа кардед. хуб, то ҷое ки метавонед фаҳмонда аз ин китобҳо бигӯед, нахустин аз кадомаш шурӯъ мекунед? ин китобҳо хеле таъсири калон доштанд дар зиндагӣ. Барои ҳамин шурӯъ мекунем аз Deep Work. нависандаи ин китоб Кал Ньюпорт мебошад ва дараҷаи олӣ дар соҳаи компютер сайенс дорад ва ҳамчунам блог Study Life Hacks ном дорад. шумо метавонед дар YouTube бинед ва асосан ин китоб дар бораи кори рӯякӣ ва кори пурдиққат суҳбат мекунад дар ин китоб. агар гуфта бурем ҳамчун Deep Work чӣ хел тарҷума мешавад, ин маънои кори пурдиққат
маъно дорад ва коре ки рӯяш бояд зиёдтар диққат карда шавад кори рӯякӣ агар кунем ин ҳамин мобайни рӯз агар шумо нигоҳ кунед телефон ба зангҳо ҷавоб метиҳед имейлатон ба ҷавоб метиҳед ягон хат менависед суҳбатҳои исун бисёр дорад лекин сари як кор шишта кор карда ва бо гем аъло кор карда намешавад. Яъне ин китоб шуморо роҳнамоӣ мекунад ки аз ин корҳои то андозаи беҳуда ки вақти зиёдати сарф мекунад пароканда аст ба як кори хуб тамаркуз кунед, яъне диққататон бо як кори хуб ҷалб кунад. мо ростӣ дар корхонаи худам дар илмхона бисёр ҳамин deep work системаро истифода мебарем, барои ин ки бисёри барномасозон сари ягон кор бисёри вақт аз 3 то 4 то 5 соата мешинанд ва агар камтар нақл кунам дар бораи худи deep work чӣ кор кардан дар кор аст. Кори рӯякӣ рӯзи дароз шумо мешунавед машғул будан, лекин дар охири рӯз мебинед ки вақтатон тамом шуд, натиҷа нест, ҳеҷ нест, но лекин рӯзи дароз шумо ба чӣ коре банд будед. Ва агар ба deep work гузарем, одамои машҳури дунё ранги Билл Гейтс, Гарри Поттер китобро навистаги нависандаи ҳамон китоб хонум аст медонед, хонум ҳамон кас бисёриҳо ҳамин практикаро истифода мебаранд. Барои чӣ? Барои ин ки шумо метавонед мобайни 4-5 соат ва боло шишта сари як кор машғул шавед бо мо мегӯем without distraction, бе ягон намуди халалрасониҳо, соцсетиҳо, телефонҳо ҳамаро гирифта як тараф мемонеду машғули як кор мешавед ва кай ҳамин корро практика агар дарорад одам таҷриба ба дарорад мон сифати кораш, зиндагиш, ин малака беҳад бениҳоят таъсири баланд дорад ба одам. ин асосан ин китоб дар ҳозира замон ин малакаи асри 21 аст. Одам бояд тонад аз ҳама чӣ кушта ҳамчун вникнуть в какой-то процесс, гем пурра ба ягон кор машғул шавад, то ки ягон гем результат натиҷа диҳад. Яъне ин китоб ба мо меомӯзонад ки чӣ гуна аз суҳбатҳои рӯзмарраи интернет ки ҳай мобайл бибинем, яъне телефон кор кунем, чат бизанем, имейл бифиристем ки хеле машғулиятҳои саргармкунанда аст ва натиҷае надорад. Яъне ин китоб моро дар чорчӯбае қарор медиҳад ки рӯи як кори мушаххас, яъне як кори мушаххас тамаркуз кунем ва ин кор натиҷаовар бошад. ҳамон гуна гуфтед ки шахсиятҳои машҳури имрӯз дар асри 21 аз ҳамин кор мегиранд. Яъне агар мо рӯзи дуроз бо чат кардану навиштану телефон бозиҳо машғул бошем, шояд кори карда натавонем. Барои ки ин замона замонаи информатсионӣ аст. Ин замонаи иттилоот аст. Иттилоот аст. Гем исун сообщение мебиёд, инҷа телефон мешад, бисёр информационного потока много. иттилоот зиёд аст. Шумо чӣ хел вақтатона танзим мекунед? Яъне аз рӯи гуфтаи китоб аз рӯи ҳамин кор мо дар илмхона гем агар аз масалан мо ҳамчун чихемоина истифода мебарем. Дар ҷои кор рӯзҳои ами соатҳое ҳастанд ки мо ба deep work машғул мешем ва таъкид мекунем ки ман deep work барасодам, илтимос халал нарасонед, агар тоза ягон кас намурсода бошад дигар вақт вообще нарасонед. Ё ки мо наушникҳои калон дорем, агар донед ҳамна мепӯшанд, ин уже маъное дорад ки назди ин одам расидан мумкин нест, барои ки deep work машғул аст. Ва ростӣ мегӯям аз таҷриба ин корое ки баъзан вақт 4-5-6 соатро мегирад, ту мумкин ки мобайни 2-3 соат ба шишта анҷом кардатонӣ, то есть ба анҷом расонида метавонӣ. хуб, зайтуна мегузарем ба китоби дуюм. Ин китоб чӣ китоб аст ва чаро ин китобро боз шумо интихоб кардед? Чӣ хусусиятҳо дорад ин китоб? муаллифи ин китоб Кэрол Двейк аст. дар англиси агар бинед ё deep work mindset ном дорад ва дар русӣ гибкое сознание. ин китоб аз ин китоб ростӣ зиндагии худи маро алиш кард, тағйир дод ба 180 градус гӯем мешад ва асосан дар бораи фикронии оддӣ ва устувор суҳбат карда мешад дар ин китоб. Фикри асосии ҳамин китоб дар он аст ки ҳама кор
ба ёд гирифта мешавад, фақат ки камтар заҳмат кашидан дар кор, камтар гирдаш ҳаракат кардан дар кор то ба ҳадафатон расед. Бисёри одамо мисол дар мактабҳо ҳамин гапҳо ҳаст ки мегӯянд кӯдакатон талантливо нест, истеъдод надорад. Нодуруст. Ҳама одам як қобилияте дорад, лекин одам агар ягон кор карданӣ бошад, ягон дараҷаи олӣ расиданӣ бошад, бояд гирди ҳава ҳаракат кунад. ҳозир агар себи Ньютона фикр кунему гӯем ки не знаю даже дар бораи ки богӯям одамои беҳтарини ҳамин дунё гап занем, вай то ҳамун дараҷае расиданаша вай садҳо, даҳҳо соатҳо, рӯзҳо кор кардагӣ, гирди фикр кардагӣ, андеша кардагӣ, кор кардагӣ, экспериментҳо гузарондагӣ. Сама Али Бобо чӣ машҳура гӯем чанд бор чӣ қадар талош кардан ки натавонистанд, донишгоҳ рафтан, хондану чӣ қадар вай кардан. Ё ки масалан худи ҳамин Скербург, фаъоли масалан асосдори Facebook, дар аввал касе онро қабул надошт ва фикр мекард чи хеле аст, вале муваффақ шудан. Хеле талош кардан дар зиндагӣ. Ин китоб ҳамин худи ҳамин нависанда Корел Дуэге ки аз равоншинос, яъне профессор равоншиноси Стэнфорди Гарвард ҳастанд ва як чизи аҷибро мегӯяд ки на ҳамеша ақлу истеъдод кафолати пешрафт аст. яъне ҳамеша мо фикр мекунем ки одамҳо бо донишҳои зиёд ё бо ақли зиёд метавонанд пешрафт кунанд. баъзе ҳамин монеҳо аз ҷумлаи шарм, аз ҷумлаи ҳаракат накардан, қадами аламро нагузоштан метавонад бисёре аз андешаҳоу фикрҳоро шиканад. Ва ин таҷрибаи 20 сола аст, яъне ин китоб дар натиҷаи амал шудааст, яъне ҳамаи таҷрибаҳоро гирифтаастанд аз боғчаи бачагон, аз мактаб, донишгоҳ, ҳатто бо шахсиятҳои машҳур суҳбат кардагӣ ҳастанд ва ин китоби таҷрибавӣ аст. Шумо гуфтед ба зиндагиятон таъсир расонд. чӣ ҷанбҳои зиндагиро иваз кард? Яъне ин ки шумо дигар дар анҷуманҳо метавонед фикратон озодон баён кунед ё бо одамон озод суҳбат кунед? Амин якумин нокомӣ агар гӯем, амин провалы мегӯянд дар зиндагӣ, дар оиладорӣ, дар ҳама соҳаҳои зиндагӣ мешавад коро ки шумо ягон нокомӣ каси рӯбарӯ мешавед. Ва аввал вақте як 5 сол 4 сол пеш агар гӯем агар нокомӣ ба рӯи ман биёд, ман хеле ғамгин мешуд, афсурда мешуд, гирдаш бисёр фикр мекунӣ, хоб мекунӣ ман мумкин ки қазор набошам дар ин соҳа, ҳамаши ба охир расид. Ба охир расид. Лекин ҳозир ҳатто дар илмхона мо як файл дорем, lesson learned ном дорад, ки ҳама хатоие ки мо омӯхтем гирдаш фикр кардем, хоб хато шуд, чио кардем нодуруст, барои чӣ бояд нашавад ва чӣ таҷрибаро барои худ уже гирифтем, аллакай ба худамо гирем ё ки гирем дафъаи дигар такрор накунем. Барои ҳамин ҳамчун мегӯям ки нокомӣ яке аз роҳҳое аст ки барои одам камтар рушд мешавад, агар ибрат гирад фаҳмад. Як чизи аҷиб дар ҳамин китоб меорад ки ин китоб ба забони форсӣ ақли фасеҳ ҳам тарҷума шудааст. мегӯяд дар НАСА, дар маркази кайҳоншиносӣ, вақте одамон барои дархости кор медиҳанд, бештар онҳоеро ба кор қабул мекунанд ки дар рафти фаъолияташон ба нокомиҳои зиёд рӯбарӯ шуданд. Яъне аз онҳое ки ҳамеша муваффақият доштанд сарфи назар мекунанд. барои ман аҷиб буд ва ба худ суол додам ки чаро, яъне бештар мо ин хел фикр мекунем ки одамои муваффақиятро бештар ба кор ҷалб кунем. Мегӯяд он одамое ки номуваффақият доштанд дар ин ҷо кӯшиш мекунанд ки аз ҳамун нокомиҳошон ибрат гиранд, бештар фаъолият кунанд, бештар кор кунанд ва бештар ба қуллаҳо бирасанд. Хуб, боз чӣ гуфтанед дар бораи? Не, 100% ба гапҳоятон розӣ ҳастам, барои ин ки одамое ки бисёр хатогиро дар зиндагӣ дидагӣ ҳастанд, гирдаш кор кардагӣ ҳастанд ва одамо sustainable мегӯянд ва одамо бисёр таҷриба дар ҳама соҳа доранд. То есть роҳафтодаи сахт намешану ва чӣ қадр мегӯянд депрессия ба намеғалтанд. ҳамеша талош мекунанд, ҳамеша кор мекунанд, ҳамеша ҳаракат мекунанд. Нашуд, хоб, нашуд, дафъаи дигар ҳаракат мекунанд. Мо ҳамин техникаро дар ҳатто ба барномасозое ки нав мебиёнд дар соҳа, бисёри одамое ҳастанд ки занҳо, мардҳо ки соҳаи корашон алиш карданӣ мегӯянд мехом камтар зиёдтар кунам, оиликам зиёд шавад ва ҳамин соҳа ба даромаданӣ ҳастам. Мо мегӯем хоб, рӯзҳое мешавад ки то 1 бору 2 бору 10 бору 15 боро ҳаракат мекунед. розӣ ҳастед барои ҳамин ҳаракат мекунем? ҳеҷ гап не мекунем. барои ин ки ҳатто занҳое ки мебиёнд мегӯянд IT соҳаи мо нест, духтаро IT ба намерад, барои ин ки ман малакаҳои нағз надорам, ман наметонам, я не умею, типа ҳамха мегӯянд, мегӯем ки ин ҳамаш нодуруст фикрон аст, барои ин ки
агар шумо ҳаракат як бор кардед нашуд хай дуюм бор кунед як гирдаш як lesson learned кунеду давом медиҳед то 15 раза то 20 бора мумкин ки шавад. Масалан коре буд ки шумо номуваффақ шудед ва чандин бор талош кардед. Будан хел ҳолатҳо? Ҳаст. Намегӯям. Сеюмин китоб «Атомные привычки», Atomic Habits дар англиси, дар руси атомные привычки. Ин одатҳои атомӣ мегӯяд. Дар ин китоб гуфта шудааст ки 1% агар шумо ҳар рӯз дар ҳамун зиндагитон ҳамун тағйиротро даровардан гиред 1% то охири сола 36% тағйирот мешавад. Хеле тағйири калон аст. Аз он ки мо бихоем дар як шаб 100% тағйир кунем ва накунем. Ва дар як шаб мумкин ки фикрронитон ҳалиш кунед. Хуб аст. Мешад мумкин. Лекин дар муддати ба зиндагӣ ҳамин чизҳоро даровардан ин як одат кардан аст ва хеле қиин аст барои ин ки барои одамои калон соло бигирем, одаме ки 10 сол, 15 сол, 20 сол ҳамин равияка зиндагӣ кардааст, имрӯз ба омада бояд алиш кунад. Лекин агар шумо ҳадаф монед, ҳадафҳо мумкин ки оҳиста оҳиста 1% ҳар рӯз бояд дароред. Ин китобам ба зиндагии шумо таъсир дошт? Дошт. Хуб чӣ одатҳоро парк кардед? Ман ин китобро ман парсол хондам. Як ментор гем дорам, дар Қазоқистон ҳаст. Ва як бор мобайни суҳбат ба гап задему, гуфтам ки ҳамин хел мекунам ки зиндагим ранги спринт шудааст. Дар барномасозӣ як ҳамхе вай ҳастааст, методи барномасозон чӣ гӯям лоҳия вай мекунад, спринт проект да. Agile Scrum ном дорад. Ва спринт дорад. Ҳамин месозед як блока, мемонед дуюм блока, ям хел охир да кусками да гӯям спринт борем. Зиндагии худи манам ранги спринт шудаги. Проекта кардам, всё споридам ҷавоб. Зиндагиам ҳам хел шудаги, ҳадафҳоям ҳам хел шудаги. Ҳадафа кардам, всё тамом. Дальше вай дар бораи вай дош провардем. Ҳамин дарҷа ҳатто давидан барои ман як ду вақт ҳамин вай буд. Як ҳадаф буд. То 15 километра давидан. Кардам шуд, всё тамом дар бора шудам. Баъд охири солҳо уже мебинам ки уже хел гӯям ҳар рӯза нашудааст ин одат нашудааст, одат табдил нашудааст. Баъд аз ҳамин китоб хондан ман фаҳмидам ки баъзан ҳадафҳо бояд ҳамчун як қисми зиндагии худатон бояд шавад. Агар шумо алиш шуданӣ бошед, ёд гиред англисия, бояд ҳар рӯз кам то ки то дараҷаи олӣ расад. Давиданам ёд гирифтам гӯям хароб шудан бошед, агар ҳамхато ҳар рӯз як қадам ба сӯи беҳтар шудан равед. Рости дуюм чизе ки дар ин китоб беҳад ҷалбовар аст, ин аз ҳадаф дида системность мегӯянд. Ба тарафи системавӣ ҳаракат кард. Системавӣ муҳимтарин чиз аст, барои ин ки шумо агар ҳар рӯз як кора мисол гӯем ки соати 6 ба хеста дандон шудан ёки соати 6 ба хеста йога кардан бошад, ҳар рӯз ҳаракат кунед ки 1 дақиқа, 1 соат, 15 дақиқа, 10 дақиқа сарф кунед. Рости мегӯям, баъзан китобҳое ҳаст ки китобҳои дунёвӣ немегӯем, как это духовные, динӣ гӯем, агар рости наметонистам хонда. Имон заиф ми намедонам чӣ ки ҳаст ки намешад. Чӣ хел сар кардам? ҳар рӯз медонам ки пурра хонда қисмои калонка хонда наметонам. Гуфтам хай майлаш ҳар саҳар ҳатта як саҳифа хонам. Як саҳифам, ду саҳифам, се саҳифа, ва мебинӣ ки ним соат мобайни рӯз кора ба тариқ системавӣ кирад зиёд шудан мегирад. Аввалаш ба мегӯянд чӣ гӯям качество мегӯянд сифаташ ба нигоҳ накунед. ҳаракат кунед кардан. Раванд бояд доимӣ бошад ва худаш натиҷа медиҳад. Хуб, ин китобам хеле китоби ҷолиб аст. Атомни привички, яъне хислатҳои атомӣ мегӯянд ва ин китоб соли 2018 беҳтарин китоби корӣ ё делавои книга дар дунё эътироф шуд ва ин китобам вориди бозори китоби Тоҷикистон мешавад ва онҳое ки барномаи китобхонро пайгирӣ мекунанд метавонанд аз фурӯшгоҳҳои Тоҷикистон дар ояндаи наздик ин китобро ҳам дастрас намоянд. Зайтуна ба барнома хеле хуш омадед. Бори дигар ташаккур ки даъватро пазируфтед. Зайтуна бештар бо забони англисӣ мехонанд, бо забони русӣ мехонанд ва агар
ҷои дар забон камбудӣ кардан ман фикр мекунам бахшиши авф аст зиёд. барои китобхон. Бо умеди орзуи китобхонӣ, таблиғи ҳарчи бештари китоб ин ҷо барномаи китобхонро ба анҷом мерасонем. То барномаҳои оянда дар паноҳи худо бимонем.